ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Айни замон дар ваданасоз қарор дорем. Аз ин тараф ро ба сӯи бозори Меҳригон, аз ҳар дуи ин тараф дӯстони азиз роҳ ба сӯи бозори Кушониён ва дар ин тараф бошад донишгоҳи аграрӣ, донишгоҳи тиббӣ ва роҳ ба сӯи маркази шаҳри Душанбе Цум. хонаи имрӯзамон дӯстони азиз дар 14 ошонаи ман ҳамин бино ҷойгир аст. терраса дорад дӯстони азиз. бисёри бад гап намезанем, рафтем. бино ду талиб дорад, ҳар дуаш кор мекунад чипхатияй. подъезди хона дӯстони азиз ва ман ҳамин хонаи фурӯшӣ. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ се хонага мебошад бо масоҳати 143 метри квадратӣ дар 14 ошонаи бинои новостройка. худи бино аз 14 ошона иборат аст. дар ваданасоз ҷойгир аст. чораҳаи ваданасоз. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. чӣ хеле ки мебинед дӯстони азиз, масоҳати хона калон аст. коридори калон дорад ва дар инҷо бошад ҳоҷатхона, ҳаммом, ошхона, якум, дуюм ва сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. хона дӯстони азиз террасаам дорад. манзараи бениҳоят зеборо аз хона дида мешавад. дӯстони азиз, трезош раҳи калона нигоҳ мекунанд. аз ҳоҷатхона шурӯъ мекунем. ҳоҷатхона, ҳаммом, хона бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад. ин ошхона. тамошобинони гиромӣ, хона бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. чизере ки дар навор мебинед ҳамааш меистад дӯстони азиз. мехаред, медуред, зиндагӣ мекунед, ҳама чизо меистад. аз беғарзи ман ҳамин духовка, дигар ҳама чизо меистад. қолино, пардо, техника ҳамааш меистад. ин ошхона дӯстони азиз ва дар ошхона дари террасаам ҳаст. дар ин ҷо терраса тақрибан 18 метри квадратӣ мебошад дӯстони азиз ва ман ҳамин манзараи зеборо дида мешавад. маркази шаҳри Душанбе дӯстони азиз, камтар поёнтар аллакай донишгоҳи тиббӣ ва роҳ ба сӯи Цум. минтақаи беҳтарин аст дӯстони азиз. ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона ҳаст. бозорчаи ваданасоз, мағозаву супермаркетҳову дорухонаҳову ғайра, мактабҳо, садикҳо, донишгоҳҳо, донишгоҳи аграрӣ, донишгоҳи тиббӣ, донишгоҳи омӯзгорӣ, ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона ҳаст. ва ин якум ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳуҷраи хоб, яъне спальня мебошад дӯстони азиз. ин дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ, меҳмонхона. хона чӣ хеле ки мебинед таъмири хуб дорад. марҳамат дӯстони азиз, чораҳаи ваданасоз. ва ин сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. нархи хона бошад 1 миллион сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардед. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.